пеш аз оне ки Абдурозиқ машҳур шуда буд, ҳеҷ кас фикр намекард ки Абдурозиқ бачаи 16 сола аст ва пеш аз оне ки Абдурозиқ машҳур шуда буд, ҳеҷ кас фикр намекард ки клипи Барон ва Абдурозиқ дар 2 рӯз 1 миллион просмотр мегирад. Ва дӯстон, бо шумо аз канали блогери Тоҷик ва дар имрӯза барнома мо гап мезанем дар бораи Эгамов Муҳаммадрозиқ пеш аз оне ки машҳур шуда буд. Дӯстон, видеороликро то охираша тамошо кунед, барои он ки мо дар охир ба шумо двайники Абдурозиқро нишон медиҳем, яъне кӯдакеро нишон медиҳем ки ба Абдурозиқ хело ҳам монанд аст. дӯстони азиз, агар хабар дошта бошед ё ин ки не, аз моҳи октябр то моҳи ноябр конкурси грин кард тарафта истодааст, яъне шаҳрвандии Амрико. Агар шумо хоҳед ки бахти худатонро санҷед, ба ана ин компания муроҷиат кунед. Ман рақамҳояшро дар рӯи экран ва описания мемонам. Онҳо шанси шуморо зиёд мекунанд ва ба ғайр аз ин, агар шумо визаи Амрикоро гирифта мебошед, боз ба ҳамин компания муроҷиат кунед. Онҳо бовариноканд, барои он ки то документҳои шуморо 100% накунанд, аз шумо як тин намегиранд. номерҳояшон дар рӯи экран ва описания. дӯстон, пеш аз дар бораи Абдурозиқ маълумот додан гуфтаниам ки ӯ боз як клипи нав бароварда нест, вале суруди дигар касро мехонад, суруди Фараҳманд Каримовро. ана ҳамин сурудро анакнун биёед ман биографияи Абдурозиқро мегӯям. Абдурозиқ 3 сентябри соли 2003 дар деҳаи ғиждараваи шаҳри Панҷикент ба дунё омадааст. тавре ки дида истодаед, агар ба ин бачаи 16 сола, дӯстон, 16 сола аст, назар кунед, кадом бачаи 9 ё 10 сола мегӯед. Албатта ки ин бесабаб нест, зеро ки Абдурозиқ дар синни кӯдакиаш ба кадом касалие дучор омадааст ки боиси дароз нашудани қадди ӯ гаштааст. духтурони тоҷик ҳеҷ чиз гуфта натавонистанд. вале дӯстон, духтурони Ӯзбекистон гуфтанд ки ин гуна оператсияҳоро танҳо давлатҳои хориҷа карда метавонанд, вале аз сабабе ки падару модари Абдурозиқ барои муолиҷаи кӯдак маблағи лозима надоштанд, ҳамаашро ба мисли аввала гузоштанду ҳеҷ чиз накарданд. дӯстон, онҳоро низ фаҳмида мешавад. агар ба фикри ман розӣ бошед, ҳатман лайк монед. дӯстон, гуфтаниам ки якчанд моҳ пеш бачаи амаки Абдурозиқро ба навор гирифта ба платформаи YouTube партофтааст. дар навор Абдурозиқ чӣ кард мегӯед? албатта ки суруди Фараҳманд Каримовро хондааст. آزمان شدم در ناز تو پازمانه. дӯстон, ман боз як чизро фаҳмидам ки Абдурозиқ бо дигар забони суруд хонда метавонистааст. дар ҳамон навор дӯстон, Абдурозиқ бо кадом забони суруд хондааст? ман нафаҳмидам ки ин чӣ гуна забон аст. ба фикри ман туркӣ. Gittin kopam tunu yapralar leylimle. боз намедонам ин кадом забон аст. фикраҳои худро ҳатман дар комментария нависед. мо бошад давом медиҳем. гуфтаниам ки ба наздики наворҳои Абдурозиқро репери тоҷик Барон дида ӯро ба Душанбе даъват кард ки дар байни қариби як ҳафта як клипи нав бароварданд бо номи Ватан Модар. واسه تو وطن مادر از شوقم کنیم از دیدم و دل بهتر امروز تو رو دو. боз гуфтаниам ки дӯстон, Абдурозиқ Instagram дорад ки қариби 80 000 подписчик дорад. мумкин ки аллакай 80 000 шуда бошад. дӯстон, ана шуд. ҳоло ман ба шумо кӯдакеро нишон медиҳам ки ба Абдурозиқ хело ҳам монанд аст. ба Абдурозиқ хело ҳам монанд аст. ҳамин тавр не? агар ба фикрҳои ман розӣ бошед, ҳатман лайк монед. дӯстон, ҳоло агар аз канал рафтанӣ бошед, хоҳиш карданам ки ба ҳеҷ ҷо наравед. дидед, биографияи Абдурозиқро тамошо кардед, мазза, зур, беҳтарин. раҳмат ки то охираш тамошо кардед. гуфтаниам ки ба ана ҳамин заҳматҳои ман шумо танҳо ба канал обуна шавед, тамом, дигар ягон кор накунед. ба канал обуна шавед ва видеороликҳои нави маро интизор шавед. обуна шудед? раҳматҳои калон.